Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖ. Ба чикои канали Арзонак, марҳамат дӯстон, боз як навори нави ҷадид баҳри шумо. Мошинҳои фурӯшӣ фақат хачибекҳо дӯстон, яъне ки Чихел, Астра F ва Астра Ҷиёра, Астра F, Астра Ҷиёра ба навор гирифтем, баҳри шумо пешкаш мекунем. ва дӯстон нафароне ки барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, хулас мошин ё ин ки хона, замин, хулас мошинои боркач барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, ҳатман дар ватсайи ман равон кунед реклама карда дар рақамҳои 409 12 39 39. дӯстон, ин рақамҳои нави мо ҳаста ки марҳамат барои реклама муроҷиат кунед, иншоалло ки дар ватсап роҳӣ кунед, бо хости Алло реклама карда фурӯхта медиҳем мошинҳои шуморо. Зинда бошед, яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошобиҳо фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир. Марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Данғарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. Рақамҳои ватсап мондаги ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим ТЖ метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Аз тарафи подписчикҳо Ширинар якта телешкаи фурӯширо кардем, яъне ки притсеп. марҳамат, бо диққат тамошо кунед. дар ҳолати хуби техникаи гуфтагӣ ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. балонож синимат дагӣ гирифтагианд. балонож гуфтагӣ ки 40-50% хулоса нархи притсепта 17500 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтарак иншоалло ки савдо мешавад муомилат дар назди ҳамин техника Ширинар. 17500 қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. рақамҳои расид ки дорад 915 191 3058. рақамҳои ватсап дастӣ кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари притсепро аз худи соҳибашон дастрас намоед. марҳамат дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Astra J ҳастай. 2013 сол, моторобиём 1.6, коробкаш механикаи ҳолатиш беҳтарин. мошини гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техникаи краска талаб нестай. документҳои сомонаш бурчидаган, утилизатсия кардагӣ тайёр. хоб, дискҳои престижни 4 та балони пачка дорад. дӯстони азиз, ҳолатиш хуб, салониш тоза, мотор, коробка ходовой 100%. танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. коробкаш механик будааст. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нақша 60 мегӯяд. бо савдо мешавад. савдо гуфтагӣ дар назди мошин дар рақамҳои 785 63 1898. ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Astra J дар кузуфи хачбек, соли баромадаш 2002, абиём мотор 1.8, коробкаш автоматика, танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошини хулоса дар беҳтарин ҳолат, ганда тоза, яъне ки бениҳоят состояниш хубай. лук ҳам дорад, кондисионер, 4 дар электропакет, тонировка 1 сола пра гуфтагӣ дорад, яъне ки хулас 50% за тонировка. документош то моҳи январа. утилизатсия кардагӣ тайёр. кондисионер кор мекунад. задни камера дорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарша 70 таш мегӯяд. боз камтарак дига савдо мешавад. дар рақамҳои 35 555 859 қадим метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, ина марҳамат. боз як тӯгира Астраҷи дар кузови хачбек солаш 1998, мотор 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги тайёр 6 моҳи дига тонировка дошта будааст. 4 та баллони пачка дорад. дари пеш электропакет. марҳамат дӯстони азиз, нафароне ки Астраҷи тоза гуфтаги 98 сол, нақша 53000 сомонаш мегӯяд ки боз муомила дорад. дар рақамро рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтаи мошинро аз худусиёбашон дастрас намоед. шербачаҳо ба хотири меҳнати мо хоҳиш мекунем лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед, чунки шумо ҳамарӯза аз нарху навои мошин ва хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат. боз як то дигар Opel Astra-G тоза ёфтем. солаш 1998, краскаш сабсафед, суди шӯроиш танҳо бензин, коробкаш механикай дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. документош то моҳи дигара, яъне ки то моҳи декабра суроғ доштагӣ будастанд. 4 та баллони пачка дорад. дискҳои престижни, ҳолатиш беҳтарин, номерои 0003 падарка будааст. дар Душанбе бо нархи 47000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтарактия савдо мешавад. марҳамат дӯстон, дар рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтаи мошинро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Opel Astra-G марҳамат, боз бо нархи арзон ёфтем. солаш 1999, мотор 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензин хони ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дискҳои простой, калпак часпондагӣ ва гуфтагие ки мошин бе ягон камбудӣ. дар Душанбе бо нархи 46500 фурӯхта мешавад. сирошна, утилизатсия кардаги тайёр, документи солнам дошта будааст. 4 та баллони пачка, краска талаб нест. хулоса нархи 46500 гуфтем. дар рақами 95 33 29 ва 83 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед, маълумоти аниқтаи мошинро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо последни модели Astra-G хачбек 2008 будааст. мотор 1.4 камрасход, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 та баллони пачка дорад. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги тайёр. мошини хулоса бе ягон камбудӣ. нафароне ки Astra-G тоза гуфтагиён 2008 сол, дар Душанбе бо нархи 69500 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар рақами 98 92 1001 метавонед муроҷиат кунед, маълумоти пурра аниқташон аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки мошина мисол сол мефаҳманд, ба ҳаматон як савол, ҳами Astra-G то кадом, яъне ки последни солаш кадом сол бошад ки ҳатман дар комментария банависед. 2008 сол мешавад ё ки не? дӯстони азиз, ҳатман ҷавобтона интизор ҳастам дар комментария. хоб, Astra-F хачбек 1997 сол, мотор 1.6, коробкаш механикай, дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. дар Душанбе гуфтем бо нархи 37 та фурӯхта мешавад. 4 та баллони пачка, дискҳои простой ва калпакам начаспонагӣ. хоб, тонировкам дошта будааст. мошин бе ягон камбудӣ, танҳо бензин. дар Душанбе дар рақами 97 57 00 метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтаи мошинро аз худусиёбашон пурсон шавед ва аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед. мегузарем ба нуҳумин эълони имрӯза. Opel Astra-F дар кузови хачбек барои хоҷагӣ деҳқон ёфтем бо нархи дастрас. солаш 1992, мотор 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. 4 та баллони пачкам дошта будааст. чанд моҳи дига ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, утилизатсия кардаги тайёр, фақат кузовуш кор дорад, тамом. нахадои гуфтагӣ, мотор, коробка хадавои 100%,
заводид мешавад. авлоди ки корӣ мебошад нарша 13700 мега, боз камтарак дигар савдо мешавад. савдо гуфтага дар назди мошин. барои мо дӯстон дар рақамои 978 78 08 80 ба ами рақамо ҳатман дар тамос боред. дӯстони азиз, дигари эълони мо боз Астраев Хачибек, солаш 1995, мотор 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензин хеле ҳаракат мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад. мошин дар ноҳияи Хӯросон нарша 20000 сомон мега ки документиҳои солонааш буд шидагианд. савдо ба телефон намешавад, илтимос беҳуда занг назанед. фақат савдо мешавад дар назди ҳамин мошин. хулоса мошин дар ҳолати кори мотор, коробка, сатфоиза нарша 20000 сомон мега. дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои 07 93 57 57 мармад дар тамос боред. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи Opel Astra F Hatchback 95 сол, газу бензин дар беҳтарин ҳолат, мотор, коробка соз, номерош транзит, ҳолатиш хуб. дар душанбе гуфтем бо нархи 26000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 985 19 53 ва 00 хел метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳазор раҳмат барои дастгирдон. миннатдорам. зинда бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшии худ аст, барои реклама кан чизе дошта бошед, ҳатман дар ватсап муроҷиат кунед. реклама кардан ба хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.